дӯстон, шумо даври финалии барномаи Ману модарамро тамошо карда истодаед. бале бале, дар барномаи имрӯза 4 нафар кӯдакони болаёқату доноча бо ҳамроҳии модарони азизу меҳрубонашон иштирок мекунанд. Инҳо Рухшонаю модараш, Амал бо модараш, Нуриману модараш, Искандар ва модараш. дар санҷишҳои барномаҳои қаблӣ онҳо ширкат варзида ҷойҳои намоёнро сазовор гаштанд. дӯстони азиз, акнун санҷиши ниҳоӣ гузаронида мешавад. кани мебинем ки дар ин давр холҳои кӣ зиёд мешавад. оғоз мекунем. бале, оғоз мекунем. рухшона расоева, соли таваллудаш 2013, шуғли дӯстдоштааш расмкашӣ, ранги писандидааш сурх, аз фаслҳо зимистонро дӯст медорад, аз ҳайвонҳо гурбаро. оё шумо дар мавзӯи тозагӣ гарави саломатист боре ба кӯдакатон чизе мегӯед? бале, ман ҳамеша дар бораи саломатӣ ба духтароям таъкид мекунам ки пеш аз хӯрдан дастонашонро шӯянд. шумо дар бораи солимии ҳаёт ба ӯ маълумот медиҳед? ман ба фарзандонам дар бораи солимии ҳаёт нақл мекунам ки ба варзиш машғул шаванд, хӯрокҳои фоиданокро истеъмол намоянд. дар бораи кӯдакатон ба дигарон чӣ мегӯед? бале, ман дар бораи духтарчаам ба дигарон нақл мекунам ки чӣ хел духтари ман доноча аст, аҳлоча аст. кадом лаҳзаҳои фаромӯшнашаванда дар хотири шумо ва духтаратон сабт шудааст ки то ҳол аз он қисса мекунед? лаҳзаи фаромӯшнашавандаи ман ва фарзандонам ҳамин аст ки вақте ки духтарчаи хурдиамро баъд аз таваллуд аввалин бор ба хона овардам. барои ҳамашон ин лаҳзаи фаромӯшнашаванда буд. хеле аҷоиб буд ба онҳо назар кардан. вақте омада ҳамашон рӯи духтарчаро кушода медиданд, буса мекарданд, ба ман де мегуфтанд. боре шудааст ки шумо аз кирдори кӯдакатон шарм доштаед? не, рухшона ҳамеша духтараки гапгир аст. ҳамеша кӯшиш мекунад ки ман аз ӯ фахр кунам. боре нашудааст ки ман барои духтарчаам шарм дошта бошам. дар бораи дӯстӣ ба духтаратон оё чизе мегӯед? ман ба духтарчаам мефаҳмонам ки дӯст доштан бисёр чизи хуб аст ва ҳамеша бо дӯстат бахилӣ накун, чизе дорид ҳамеша тақсим кун. ҷояш мебиёд ки ваям ба ту ягон чизашо тақсим мекунад. бо дӯст меҳрубон будан лозим. боре ӯ дили шуморо ранҷондааст? не, духтарчаи ман баръакс дилбардорӣ мекунад, мегӯяд модарҷон, ман бо ту ҳастам, зиқ нашав, ман туро дӯст медорам. духтаратон хабаркашӣ мекунад? не, духтарчаи ман духтари хабаркаш нест. зиёдтар кадом хислати ӯро дӯст медоред? оғӯш намудани духтарамро бисёр дӯст медорам. мебиёд аз таҳти дил оғӯш мекунад ё ин ки мебусад. кадом лаҳзаи хуби ӯро дар ёд доред? боре дар лаҳзаи роҳафтода буданам, зиқ буданам, духтарчаам давида омаду маро сахт оғӯш карда ҳамин суханони ширинро ба ман гуфт. модарҷон, ман шуморо бисёр дӯст медорам. боз давида рафт ба корҳои худаш. ман гӯё ки ҳамаи масъалаҳои ман нест шуданд. ҳамон лаҳза сахт дар ёди ман сабт шуда монд. оё ба шумо модаратон дар мавзӯи тозагӣ гарави саломатист боре чизе мегӯяд? маро мегӯяд ки пеш аз хӯрдан дастора шувӣ. модаратон дар бораи солимии ҳаёт бароятон маълумот медиҳад? модарам мегӯяд ки машқ кардан даркор. офарин. дар бораи шумо модаратон ба дигарон чӣ мегӯяд? ба дигарон мегӯяд ки рухшона бахил нест. кадом лаҳзаи фаромӯшнашаванда дар хотири шумо ва модаратон сабт шудааст ки то ҳол аз он қисса мекунед? лаҳзае ки модарам ба мо холча омарда. боре шудааст ки аз кирдори шумо модаратон шарм дошта бошад? не, ин лаҳза ягон бор шудагӣ нест.
дар бораи дӯстӣ модаратон ба шумо чизе мегӯяд? تاکید میکند که با دوست مهربان باشد. بوره دل مادرتون رو رنجانیده‌اید؟ نه. شما خبرکشی میکنید؟ نه. زیادتر کدام خصلت شما رو مادرتون دوست می‌دارد؟ به مهربانی من دوست می‌دارد. کدام کاری خوب شما رو مادرتون یاد میکند؟ متشکرم. نوریمان جمعیف سال تولدش سال 2013. او با ورزش شوق دارد. کتاب رو خیلی دوست می دارد. او از هیچ چیز نمی ترسد. چیزی رو بد نمی بیند. در آینده کارمند امنیت شدن می خواهد. оё шумо дар мавзӯи тозагӣ гарави саломатист боре ба кӯдакатон чизе мегӯед? албатта ин вазифаи ҳар яки мост. ҳангоме ки аз берун ба хона медароем аввал бояд дастҳоро шӯем, либосҳоро иваз кунем. шумо дар бораи солимии ҳаёт ба ӯ маълумот медиҳед? мисол меваҳоро ҳама вақт шуштан дар кор, тоза карда хӯрдан дар кор. дар бораи кӯдакатон ба дигарон чӣ мегӯед? خیلی از کارهایی که نوریمان میکنم بسیار راضی هستم. مثلا میگم کودکی من همه وقت گپی مرا گوش میکند، در کارهای من یاری میرساند. کدام لحظه‌های فراموش‌نشونده در خاطر شما و پسرتان ثبت شده است که تا حال از آن قصه میکنید؟ لحظه‌های فراموش‌نشونده بسیار هستند. با هستن لحظه‌هایی که خنده‌آور هستند. مثلا یک لحظه‌ای که بسیار ما با خنده فقط نقل میکنیم، ما همراه میخندیم، می‌بینیم که هم یک جایی به حوض شنواری رفتیم، در اونجا شیشه موندگی بود، آینه کشیده. نوریمان رو ندید، سخت دوید و زد به همون خلق. گویا چیزی نشده باشد، با خست و کارش رو دوام دادن. تا حاضر این رو به یاد میاریم و میخندیم. боре шудааст ки шумо аз кирдори кӯдакатон шарм доштаед? не нашудааст ягон буд. дар бораи дӯстӣ ба писаратон оё чизе мегӯед? албатта мисол мегӯям агар дӯст шудӣ дӯсти нақс шав. ҳама вақт кӯшиш бовафо шав, ҳама вақт кӯшиш кун ки ба дӯст ёрӣ расонӣ дар ҳама ҳолат. боре ӯ дили шуморо ранҷондааст? не, нуриман ҳама вақт кӯшиш мекунад ки маро хушҳол гардонад аз корҳои кардааш. писаратон хабаркашӣ мекунад? ин кирдорро бисёр бад мебинад. ҳангоме ки мисол апашу хоҳараш ягон чӣ ованда гап мезананд, аз ин бисёр нороҳат мешавад нуриман. зиёдтар кадом хислати ӯро дӯст медоред? вақте ба корҳоям кӯмак мерасонад. кадом лаҳзаи хуби ӯро дар ёд доред? лаҳзаҳое ки дар хотири ман мондааст, ин аз хурдӣ то ҳозир нуриман як хандаи ғайриоддӣ дорад. оё ба шумо модаратон дар мавзӯи тозагӣ гарави саломатист боре чизе мегӯяд? бале, дастота бошу, рубота бошу, меваҳора бошу. модаратон дар бораи солимии ҳаёт бароятон маълумот медиҳад? албатта мекунад. масалан меваҳора аввал шуштан дар кор, ба хӯрдан дар кор. дар бораи шумо модаратон ба дигарон чӣ мегӯяд? боре чизе шунидаед? бале, нуримани ма зӯра, гап мо мегира. кадом лаҳзаи фаромӯшнашаванда дар хотири шумо ва модаратон сабт шудааст ки то ҳол аз он қисса мекунед? овозида будем, давҷа шиша буд, давидум, дашида дадум, афтидум. боре шудааст ки аз кирдори шумо модаратон шарм дошта бошад? не, ин ҳолат шидагӣ нест. ман кӯшиш мекунам ки модари ман айма ҳамеша айма хурсанд меша. дар бораи дӯстӣ модаратон ба шумо чизе мегӯяд? ҳа, масалан дӯсти ҳақиқӣ бошӣ мега. боре дили модаратонро ранҷонидаед? не, чунин ҳолат нашудааст. шумо хабаркашӣ мекунед? не, ман хабаркаш нестам.
зиёдтар кадом хислати шуморо модаратон дӯст медорад? гапша бигирим короша бикунам ҳамин хислат ма дӯст медорам. кадом кори хуби шуморо модаратон ёд мекунад? ман дар хурдӣ бисёр механдидам ҳамин ларзаро модарам ёд мекунад. амал шоҳраҳимова соли таваллудаш 2013 шуғли дӯстдоштааш тозагии хона ва ба модар ёрӣ расондан мебошад. бибиҷонашро хеле зиёд дӯст медорад. ӯ хабаркаш нест, хеле духтари ором ва дилсӯз аст. оё шумо дар мавзӯи тозагӣ гарави саломатист боре ба кӯдакатон чизе мегӯед? бале. масалан ба собун даст шуштан, ҳар саҳар пеш аз баъд аз хоб хестан дандон шуштан, пеш аз хоб дандон шуштан, рӯё шуштан. шумо дар бораи солимии ҳаёт ба ӯ маълумот медиҳед? ба варзиш машғул шудан, давидан, паридан. дар бораи кӯдакатон ба дигарон чӣ мегӯед? агар бинад ки ман ба ҷамъгири хона машғулам, ҳатман омада ба ман ёрдам мерасонад. ба дигарҳо ҳамеша ҳамин таърифро мегӯям. кадом лаҳзаҳои фаромӯшнашаванда дар хотири шумо ва духтаратон сабт шудааст ки то ҳол аз он қисса мекунед? як рӯз мо ба цирк рафта будем. дар он ҷо бозингарои цирк хеле ба ӯ маъқул шуд, писанд омад ва ҳар дафъае ки мо ягон ҷо шинем ё циркро ба ёд орем, вай фақатем нақл мекунад дар бораи цирк. боре шудааст ки шумо аз кирдори кӯдакатон шарм доштаед? Не, чунин ҳолат ягон бор рух надодааст. дар бораи дӯстӣ ба духтаратон оё чизе мегӯед? бале, ҳамеша таъкид мекунам ки дӯстӣ нағз бошад ва дӯстиро қадр кунад. боре ӯ дили шуморо ранҷондааст? ман аз фарзанди худам ҳеҷ гоҳ намеранҷам. духтаратон хабаркашӣ мекунад? Не. Не. зиёдтар кадом хислати ӯро дӯст медоред? хислат бахил набуданашро. ӯ бахил нест. кадом лаҳзаи хуби ӯро дар ёд доред? лаҳзаи хуб, ҳар вақте ки ӯ бекор мемонад, ӯ як латтачаро гирифта чанг пок мекунад. ҳамин лаҳза аз ҳама лаҳзаи хубе ки ба ман писанд омадааст. оё ба шумо модаратон дар мавзӯи тозагӣ гарави саломатист боре чизе мегӯяд? бале мегӯяд, дастоя шуштан даркун. модаратон дар бораи солимии ҳаёт бароятон маълумот медиҳад? ба варзиш машғул будан лозим аст. дар бораи шумо модаратон ба дигарон чӣ мегӯяд? боре чизе шунидаед? ман боре шунидам ки модарам гуфт ки ёрдамчиама. кадом лаҳзаи фаромӯшнашаванда дар хотири шумо ва модаратон сабт шудааст ки то ҳол аз он қисса мекунед? цирк. боре шудааст ки аз кирдори шумо модаратон шарм дошта бошад? боре нашудааст. дар бораи дӯстӣ модаратон ба шумо чизе мегӯяд? бале мегӯяд. боре дили модаратонро ранҷонидаед? не ягон бор нашудааст. шумо хабаркашӣ мекунед? ман хабар намекунам. зиёдтар кадом хислати шуморо модаратон дӯст медорад? ман хонарам меровам, модарам хеле хурсанд мешавад. кадом кори хуби шуморо модаратон ёд мекунад? ба дӯстагӣ машғулам, ҳамин кори маро дар ёд дорад, баъд ба ман нақл мекунад. искандар қурбонов соли таваллудаш 2013
хеле кунҷкоб аст. Саволборонро хеле дӯст медорад. дар бораи ҳама чиз мехоҳад донад. дар оянда орзуи кайҳонавард шуданро дорад. оё шумо дар мавзӯи тозагӣ гарави саломатист боре ба кӯдакатон чизе мегӯед? дар бораи тозагӣ албатта мегӯям. дар бораи тозагӣ ҳатман ки ҳар вақте ки аз кӯча ба хона даромад ҳатман дастонашро бо собун ва оби гарм бишӯяд. дандонҳояшро инчунин дар як рӯз 2 маротиба ҳатман. шумо дар бораи солимии ҳаёт ба ӯ маълумот медиҳед? дар бораи солимии ҳаёт ҳатман фаҳмондадиҳӣ мегузаронем, мефаҳмонем ки меваю сабзавотҳоро пеш аз истеъмол кардан ҳатман шустан дар кор, инчунин ба варзиш машғул шавад. дар бораи кӯдакатон ба дигарон чӣ мегӯед? бисёртар ба дигарон кунҷкобиашро нақл мекунам. кадом лаҳзаҳои фаромӯшнашаванда дар хотири шумо ва писаратон сабт шудааст ки то ҳол аз он қисса мекунед? рости гап лаҳзаҳои фаромӯшнашаванда мо бо писарам бисёр дорем, аз рӯе ки бисёр бачаи шух аст. як лаҳзае ки ҳеҷ вақт аз хотири ман, аз хотири падараш, аз хотири худаш ҳам намебарояд, ин ҳамон вақте буд ки кушодашавии нерӯгоҳи барқи Обироғон буд ва мо дар телевизион нишон медоданд ҳамин рафти корҳои сохтмониро дар Гесироғон. дар ҳамин ҳолатҳо бисёр савол медод. модарҷон, ин чист? И барои чи ин гес чӣ мекунад? Свет медиҳад? Ҳамин фақат мефаҳмондем. Ҳамин дар як лаҳза истоду гашт як шеър худаш эҷод кард. Роғуни ман, ҷони ман, нури дучашмони ман, оғӯши дилрабоят, дасташам хекам, оғӯши дилрабоят, бамхе истод равшании хони ман. ҳамин лаҳза ҳеҷ вақт ёдам намебарад ки дар як лаҳза ҳамин шеърро худаш гуфт. ҳоло ки ин кӯдаки мо дар боғчаи русӣ вай мекунад, таҳсил мекунад. ҳамин лаҳза фаромӯшнашуданист. боре шудааст ки шумо аз кирдори кӯдакатон шарм доштаед? Не нашудааст. дар бораи дӯстӣ ба писаратон оё чизе мегӯед? бале, албатта дар бораи дӯстӣ ҳама вақт нақл мекунем, кӯшиш мекунем ки бо рафиқонаш ба муноқиша набарояд, кӯшиш мекунем дар боғча ҳам низ бо ҳамсолонаш ҷанг накунад. фақат мефаҳмонем ки чӣ бозичае ки дорӣ бо рафиқонат тақсим карда бозӣ кун. вақте ки ба хона меоянд ё ки ту меравӣ ба хонаашо, бахил набошад бо дӯстонаш. бале, боре ӯ дили шуморо ранҷондааст? не, акун ман модар ҳастам, ҳеҷ вақт намеранҷам, лекин ин ҳолат ҳам нашудааст. писаратон хабаркашӣ мекунад? Не, хабаркашӣ намекунад. зиёдтар кадом хислати ӯро дӯст медоред? бисёр ҳамин рости гапа гӯям кунҷкобиашро. бисёр чизҳое ки саволҳое ки медиҳад агар худам надонам кӯшиш мекунам ки ҷавоб диҳам. мекобам аз сомонаҳои интернетӣ, мекобам аз шавҳарам мепурсам, мекобам ҳамин ҷавоби кӯдакро тиям. ба ҳамин тариқа бисёр саволҳое ҳаст ки ман худамам омӯхтам. кадом лаҳзаи хуби ӯро дар ёд доред? лаҳзаи хуби кӯдакиаш ин ҳамон лаҳзае ҳаст ки бори аввал аввалин сухане ки ӯ гуфт, ин оча гуфт. ҳамин лаҳзаро фаромӯш намекунам ҳеҷ вақт. оё ба шумо модаратон дар мавзӯи тозагӣ гарави саломатист боре чизе мегӯяд? бале, мегӯяд. масалан? мегӯяд ки дастома ҳама вақт собун качи ва оби гармак бишӯй, дандонома бишӯям. модаратон дар бораи солимии ҳаёт бароятон маълумот медиҳад? бале, мегӯяд. масалан? мегӯяд ки хӯроки фоиданок бухӯр, машк бурав. дар бораи шумо модаратон ба дигарон чӣ мегӯяд? боре чизе шунидаед?
мегӯяд, ки ман кунҷкобам. кадом лаҳзаи фаромӯшнашаванда дар хотири шумо ва модаратон сабт шудааст, ки то ҳол аз он қисса мекунед? ман шаъри роҳум аз худам бофтам. боре шудааст, ки аз кирдори шумо модаратон шарм дошта бошад? Не, набуд. офарин. дар бораи дӯстӣ модаратон ба шумо чизе мегӯяд? бале, мегӯяд. масалан модарам мегӯяд, ки ширинӣ овардӣ, бо дӯстонат бухӯр, ҷанг накун, бозӣ кун. дӯстонат омадан, бо бозичаҳо бозӣ кун. боре дили модаратонро ранҷонидаед? Не, ман ранҷондагӣ нестам. шумо хабаркашӣ мекунед? Не, ман хабаркаш нестам. зиёдтар кадом хислати шуморо модаратон дӯст медорад? кунҷкобӣ. кадом кори хуби шуморо модаратон ёд мекунад? ҳамин кори маро ба ёд меорад, ки ман аввалин бор оча гуфтам. офарин бача. бинандагони азиз, инак бахши аввали даври финале анҷом ёфт. акнун биёед натиҷаҳои холҳоро мебинем. бале, шумо дуруст дарк кардед. чуноне ки мебинед, холҳои рухшонаю амал назар ба Нуриману Искандар камтар шуд. пас ҳеҷ гап не, мо санҷишро давом медиҳем. бахши дуюми барномаро бо онҳо ҳам мегузаронем. баъд дар охир холҳои умумии иштирокчиёнро ҳисоб мекунем. ана баъд хулосабарорӣ мекунем. шумо розӣ? ин тавр ки бошад, мегузарем ба бахши дуюм. андозаи пойафзоли шумо чӣ қадар аст? бале, медонам. 29. вазнатон чӣ қадар аст? ман 18 кило ҳастам. оё дарозии қадди худро медонед чӣ қадар аст? инаш ҳам медонам. 1.15. шумо рӯз, моҳ ва соли таваллудатонро медонед? кадом вақт аст? 15 июл 2013 ман таваллуд шудам. аз ҳама зиёд киро буса кардан мехоҳед? модарам. ғайр аз падару модар меҳрубонии дигаронро дӯст медоред? меҳрубонии ховарамро хеле дӯст медорам. шумо чанд дӯст доред? дута. агар модаратон ба шумо либоси сабзро интихоб кунад, вале ба шумо сурх писанд бошад, кадомашро ба худ мегиред? ман сурхро интихоб мекунам. меҳмононро дӯст медоред? бале. зиёдтар мехоҳед кӣ ба хонаи шумо меҳмон шавад? холаи фарангез. оё ному насаби мураббияи шуморо модаратон медонад? бале, модарам медонад. андозаи пойафзоли духтаратонро медонед? бале, ман дар ҳар сол ҳар як фасл ба кӯшиш мекунам пойафзоли нав харам. аз ин лиҳоз ман нағз медонам шумораи пойафзолашонро 29. ман шуморо дӯст медорам. ӯ чанд килограмм аст? ман бо духтарчам тез духтур меравем ва вазъи саломатиро месанҷем. дар мактаби духтарчам низ духтур доранд барои саломатиашонро тафтиш кардан. аз ҳамин лиҳоз духтарчамро вазнашро ман медонам, хуб медонам. 18. дуруст. дарозии қадаш чӣ қадар аст? дарозии қадаш 1.15. оё кӯдакатон рӯз, моҳ ва соли таваллудашро медонад? бале, барои он ки агар ҳоли фасли баҳор аст, духтарчам аз фасли баҳор сар карда тобистонро рӯзи зодрӯзашро интизор мешавад. мисли ҳамон мультики Маша Медведь баъд мегӯяд, ки то зодрӯзи ман иқа рӯз монд. 15 июли 2013. аз ҳама зиёд киро буса кардан мехоҳад? албатта маро. мама шуморо дӯст медорам.
غیر از شما مهربانی دیگران را دوست می‌دارد؟ бале бештар ман аҳамият медиҳам вақте бо апаш ҳумайро дарс тайёр мекунем. Дар ин муддат духтарам Рухшона бо хоҳарчаи хурдиаш Маҳбуба меҳрубонона бозӣ мекунанд, якдигарро оғӯш мекунанд. Хоҳарчааш пишакча мешавад, баъдро мебусад, мелисад, бозӣ мекунанд. Бисёр дӯст медорад аз хоҳараш, ҳамин меҳрубониро гирад. او چند دوست دارد؟ ду то дӯст дорад, Фарида ва Нурбону. اگر شما لباسی سبز را انتخاب کنید ولی به فرزندتان سرخ پسند است کدامش را به خود میگیرد؟ бе ягон баҳс интихоби худашро ва ман зид намешавам, барое ки ман мехоҳам ки духтарчам худашро мустақил ҳис кунад, худашро озод ҳис кунад. من شما دوست میدارم. آیا فرزندتان مهمان را دوست می‌دارد؟ бале бисёр меҳмонро дӯст медорад. زیادتر می‌خواهد کی بیشتر به خانه شما مهمان باشد؟ холааш Фарангиз. درست. نام و نسب مربیه کودکتان را می‌دانید؟ бале Шарипова Хобиз Байдуллаева. андозаи пойафзоли шумо чӣ қадар аст? بله. 3. вазнатон чӣ қадар аст? 20. оё дарозии қадди худро медонед чӣ қадар аст? 115. шумо рӯз моҳ ва соли таваллудатонро медонед? بله میدونم. кадом вақт аст? 3 декабр 2013. аз ҳама зиёд киро буса кардан мехоҳед? داداما. ғайр аз падару модар меҳрубонии дигаронро дӯст медоред? ай бобом бибим момам. шумо чанд дӯст доред? 2 تا دوست دارم. суайбу суран. агар модаратон ба шумо либоси сабзро интихоб кунад вале ба шумо сурх писанд бошад кадомашро ба худ мегиред? سرخ. меҳмононро дӯст медоред? بله. зиёдтар мехоҳед кӣ ба хонаи шумо меҳмон шавад? مامان бибим бобом. оё ному насаби мураббияи шуморо модаратон медонад? بله. номи мураббия чист? лола тоҳировна. اندازه پایافزال پسرتان را می‌دانید؟ андозаи пойафзоли писари ман 30 мебошад. او چند کیلوگرم است؟ вазнаш 20 кило аст. درازی قدش چقدر است؟ 1 метру 15 сантиметр ин аниқ аст. آیا کودکتان روز، ماه و سال تولدش را می‌داند؟ албатта 3 декабри соли 2013 рӯзи фаромӯшнашаванда. از همه زیاد کی را بوسه کردن می‌خواهد؟ падарашро. غیر از شما مهربانی دیگران را دوست می‌دارد؟ дӯст медораду на аз ҳамаро. фикр мекунам аз бобояш, бибияш, момаш аз инҳоро бисёр мехоҳад ки ба онҳо меҳрубонӣ кунанд нури манро. او چند دوست دارد؟ 2 تا. اگر شما لباسی سبز را انتخاب کنید ولی به فرزندتان سرخ پسند است کدامش را به خود می‌گیرد؟ не нури ман аз худашро сурхро интихоб мекунад албатта. آیا فرزندتان مهمان را دوست می‌دارد؟ албатта. زیادتر می‌خواهد کی بیشتر به خانه شما مهمان باشد؟ ҳар мисли одат шудагӣ ки ҳар рӯзи шанбе якшанбе бобои бибияш нури манро хабаргирӣ меоянд ва ин рӯзро нури ман бесаброна интизор мешавад. хеле дӯст медорад. نام و نسب مربیه کودکتان را می‌دانید؟ албатта муаллимаи азизу меҳрубон Лола Тоҳировна. андозаи пойафзоли шумо чӣ қадар аст? 33. вазнатон чӣ қадар аст? من 21 کیلویم. оё дарозии қадди худро медонед чӣ қадар аст? 1 متر 20 سانتیمتر. шумо рӯз, моҳ ва соли таваллудатонро медонед? بله میدانم. кадом вақт аст? 3 март 2014. аз ҳама зиёд киро буса кардан мехоҳед? آکم. ғайр аз падару модар меҳрубонии дигаронро дӯст медоред?
من مهربانی بیبیم را دوست می‌دارم. шумо чанд дӯст доред? 3 تا. агар модаратон ба шумо либоси сабзро интихоб кунад вале ба шумо сурх писанд бошад кадомашро ба худ мегиред? البته سرخش را. меҳмононро дӯст медоред? ها. зиёдтар мехоҳед кӣ ба хонаи шумо меҳмон шавад? بیبی خوشد. оё ному насаби мураббияи шуморо модаратон медонад? بله. номи мураббия чист? آیشه چلویونه. андозаи пойафзоли духтаратонро медонед? бале 33. ӯ чанд килограмм аст? ба фикрам ки 20 кило аст. дарозии қадаш чӣ қадар аст? қариб 120. оё кӯдакатон рӯз моҳ ва соли таваллудашро медонад? ба фикрам медонам. аз ҳама зиёд киро буса кардан мехоҳад? маро. ғайр аз шумо меҳрубонии дигаронро дӯст медорад? бибиашро. ӯ чанд дӯст дорад? 3 то. анисахон, амина. агар шумо либоси сабзро интихоб кунед вале ба фарзандатон сурх писанд аст кадомашро ба худ мегирад? сурхро. оё фарзандатон меҳмонро дӯст медорад? бале. зиёдтар мехоҳад ки бештар ба хонаи шумо меҳмон бошад? бибии хосияташро. ному насаби мураббияи кӯдакатонро медонед? бале. оиша тиллоевна. андозаи пойафзоли шумо чӣ қадар аст? اندازه پایافزال من 29 می باشد. вазнатон чӣ қадар аст? وزن من 20 کیلو. оё дарозии қадди худро медонед? بله. чӣ қадар аст? 1 متر 23 سانتیمتر. шумо рӯз моҳ ва соли таваллудатонро медонед кадом вақт аст? بله. 24 مارس 2013. аз ҳама зиёд киро буса кардан мехоҳед? مادرم. ғайр аз падару модар меҳрубонии дигаронро дӯст медоред? باباش و بیبیش. шумо чанд дӯст доред? من بسیار دوست دارم. агар модаратон ба шумо либоси сабзро интихоб кунад вале ба шумо сурх писанд бошад кадомашро ба худ мегиред? من میگیرم لباسی سبز رو. меҳмононро дӯст медоред? بله من خیلی зиёдтар мехоҳед кӣ ба хонаи шумо меҳмон шавад? دوستم. оё ному насаби мураббияи шуморо модаратон медонад? بله میدونم. номи мураббия чист? زرینه عزیزم. андозаи пойафзоли писаратонро медонед? бале андозаи пойафзолаш 29. ӯ чанд килограмм аст? вазнаш 20 кило. дарозии қадаш чӣ қадар аст? дарозии қадаш 1 метр 23 сантиметр. оё кӯдакатон рӯз моҳ ва соли таваллудашро медонад? албатта медонам. 24 марти 2013 он сол. аз ҳама зиёд киро буса кардан мехоҳад? фикр мекунам ки манро модарҷонашро. ғайр аз шумо меҳрубонии дигаронро дӯст медорад? бисёртар мехоҳад ки бобои бибиаш меҳрубон бошад нисбаташ. инро мо ҳама дар оила ҳис кардагем ки агар бо меҳрубонии оро хело хуш мепазирад. ӯ чанд дӯст дорад? дӯстонаш бисёр аст. дӯстони наздикаш ҳамин нигора ва юсуф бисёр аст. дӯстонаш амирҷон, амирабону, фирӯз, фарух, манижа, нигора бисёр аст. агар шумо либоси сабзро интихоб кунед вале ба фарзандатон сурх писанд аст кадомашро ба худ мегирад? ба фикрам чизе ки ман интихоб кунам ҳамонро интихоб мекунам. مزدور ماما. оё фарзандатон меҳмонро дӯст медорад? хело дӯст медорад меҳмонро.
زیادتر میخواهد کی بیشتر به خانه شما مهمون باشد؟ دوستانش. نام و نسب مربیه کودکتان رو میدونید؟ بله. زرین عزیزانه. دوستان عزیز، اینجا بخش دومی برنامه به انجام رسید. فکر میکنیم که همه شما بی‌صبرانه نتیجه خلها را انتظار شده ایستادید. همین طور نه؟ پس انا نتیجه خلهای بخش دوم. انا این خلهای عمومی اشتراکچیون. فکر میکنیم که از روی خلها خلاصه خود را برآوردید. خوب دوستان عزیز، این لحظه برای اشتراکچیان امروزه برای فعالیت پرمسئول و اشتراک صمیمی از نام مؤسسه دولتی تلویزیون کودکان نورسان بهارستان افتخارنامه ها سپریده می شوند. همه شما رو برای اشتراک در برنامه منو مادرم و غالبیت را در این نمایش تبریک میگوییم. مادران عزیز و مهربان، غالبیت برایتان مبارک باشد. خیلی شدیم که همه شما مادرانی با مسئولیت هستید. برای تعلیم و تربیت فرزندان خویش کوشش به خرج می‌دهید و به سالمی حیاتی کودکان خوب و درست به پایان رسیدن آنها مبارزه می‌برید. متشکرم به اهل کارمندان شبکه بهارستان و برنامه منو مادرم. خیلی شدم که چنین برنامه‌های جالب را تشکیل نموده ما را به این برنامه با دخترچم دعوت نمودید. میخواهم با فروغ فصل زیبای سال، بهار نازنین و روزی مادران کلی بانوان و مادران را از صمیم دل تبریک و تهنیت گفته به همگان بیش از همه سلامتی، عمر بردوام، تن صحتی، صلح و وحدت و عملی گشتن همه نقشه هایتان را آرزومندم. من به تلویزیون بهارستان تشکر میکنم زیرا خوشبختی ما کودکان با مادران است. ما نیز خیلی شدیم که در این برنامه اشتراک ورزیدیم. راستی باوری نداشتیم که غالب میبراییم. خوشبختانه اینچنین ما هم نیز غالب برآمدیم. و دیگر مادران توصیه میدهم که آمده در این لایحه اشتراک ورزند، زیرا که این لایحه بسیار هم شفاف و آزاد هست و تلویزیون بهارستان در آینده در کارهایشان بردباری های بی‌نظیر و تمنا دارم. و یک چیز دیگر رو میخواهم قید نمایم که ما از تلویزیون بهارستان انتظاریم که دیگر همین خیلی برنامه‌های جالب و رنگین را پیشنهادی تماشابینان گردانند. من خیلی خرسندم که در تلویزیون بهارستان اشتراک نموده غالب آمدم و مادر جانم را بسیارتر دوست داشتم. من از تشکیل کنندگان برنامه من مادرم منتپذیرم، زیرا این برنامه ما مادران را وادار میکند که بیشتر وقت خود را با فرزندان گذرانیم. من در این نمایش خیلی آزاد بودم و چی که فایده است اون را گفتم. با من پسند است که من در تلویزیون بهارستان اشتراک کردم. باز من مادر جانم را بسیار دوست دارم. من خودم را آموختم، باز مادر جانم را بسیارتر دوست داشتم. ما مینداری خود رو به تلویزیون بهارستان میرسونیم و خیلی شاد هستیم که امروز در این لایحه اومده اشتراک کرده غالبیت رو به دست آوردیم. این به ما امکانیت داد که از همه طرف هم با کودک شناسد مادرش را و ما کودک خود رو باز هم یک بار دیگر نقصتر خوبتر شناسیم و با تمام مادران توصیه میدیم که اومده در این گونه لایحه ها اشتراک نمایند و این خیلی شفاف بود، آزاد بود. برای ما یک امکانیت دیگر میدهد که همه طرف فرزندان خود را بیاموزیم و کوشش نماییم که در جامعه خود عائله نمونه شویم و با مسئولیت باشیم. رحمت که من تکلیف کده، من میخوام که شل خودم به مادرم قرائت کنم. Сказали играешь и солнце велей, так что зовется мама моей, мамочка милая, мама моя,
как хорошо, что ты есть у меня. Вечер зову и глаза за окном. Мамочка в доме страх ни почем. Мамочка милая, мама моя, как хорошо, что ты есть у меня. Спорится дело веселье корой. Мамочка, значит, рядом со мной. Мамочку милую очень люблю. Песенку эту я ей подарю. бинандагони азиз, ин буд намоиши охирини мавсими аввали лоиҳаи намоиши ману модарам. шахсоне ки хоҳиш дар ин намоиш иштирок карданро доранд, марҳамат ба телевизиони Баҳористон. биёед худро санҷед. нишонии мо кӯчаи Шероз 31. мо шуморо интизорем. тарбия аз оила сарчашма мегирад. солимии оила солимии ҷомеа аст. мавсими нави моро интизор шавед. хайр, то вохӯрии оянда.